салом алейкум дӯстони азиз. Имрӯз қисми дуюми видеои омӯзиши мо мешавад дар бораи маркетинг план. Имрӯз мо ба шумо дар бораи бонусе ки дар ягон ширкат несту фақат дар Faberlic, дар ширкати Faberlic ҳаст суҳбат мекунем. Бонуси бистри старт. Ин чӣ гуна бонус аст? Дар ин акса иштирок намуда шумо мукофотпулихое ки ай компания мегиред 2 маротиба зиёд карда метавонед. Тасаввур кунед 2 маротиба зиёд мешавад. Яъне агар ки барои директор компания шумо ба 8000 сомон тиҳад, шумо ба компания 8000 не, шумо ба 16000 сомон метиҳад. 16000 гуҷоба 8000 гуҷоба. Барои ҳамин хушрӯ гӯш кунед, гап дар бораи пулои калон рафтестай ва ҳар як навичок, ин акса танҳо барои навичокҳо аст. Ҳар як навичок метавонад дар ин акса иштирок кунад. Хоб, чӣ бояд кард? Мақсад аз вақте ки шумо ба компания аъзо шудагиед, аз ҳамон вақте ки шумо аъзо шудед, дар давоми 6 моҳ, ним сол мешавад, ин 2 каталог пай ҳам директор мешавед ва баъдан унвони худро тасдиқ мекунед. Тамом. Яъне чӣ кор мекунед? Ҳозир ман видеоро мекушам барои ин ки шумо ба хушрӯтар нишон диҳам. Хоб, мана бинед, дар компания Faberlic гӯем ки шумо якум каталог аъзо шудед, тасаввур кунед. Якум каталог аъзо шудед ва 50 балли худатона кардед. Каталоги дигари шумо мисол гӯем ки ман просто мисол овардастам. Шумо боз 50 балли худатона кардед ва аллакай 200 бал кардед кати одамотон. Яъне шумо одамоя ба компания даъват кардед, ба онҳо кораё нишон додед, дар бораи тӯҳфаҳо падаркҳо гап задед ва ғайра, ва кати балҳои онҳо якҷоя 200 бал шуд. Каталоги сеюм шумо боз кати командаи худ зур кор кардед ва аллакай 1000 бал кардед. Каталоги чорум шумо аллакай боз 50 балли худатона мекунед ва бо командаи худ хушрӯ кор карда 1500 бал мекунед. 1500 бал ин статуси витси директор аст ва аз ҳамин статус ман ба шумо тавсия медиҳам ки шумо аллакай кати компания шартнома кунед ва пулотона аллакай аз банк, аз карта бигиред. Барои чӣ? Барои ин ки вақте ки шумо кати бонус бистри старт рафсодед ва компания ба шумо пул мегузаронад, шумо аллакай пулотона дар аз банк гиред, аз банк гирифта тонед. Хоб, каталоги панҷум шумо боз 50 бал кардед, кати командатон 2000 бал кардед ва бо каталоги шашумда боз сахт кати командатон кор кардед, кӯшиш кардед ва гӯем ки 3000 бал кардед. Ва каталоги ҳафтумам шумо ҳамин унвона қапидед ва 3000 балли дигарӣ кардед. Ва дар охир ин мешавад шумо 2 бор директор шудед дар компания Faberlic. Ва дар ҳамин вақт компания Faberlic, барои ин ки шумо 2 каталог пай ҳам директор шудед дар давоми ним сол, яъне 6 моҳ, компания Faberlic барои шумо аллакай 8000 сомонӣ ҷудо мекунад. Лекин Faberlic фақат 8000 сомонӣ ҷудо мекунад, лекин ҳолӣ намегузаронад ба шумо. Барои ин ки компания Faberlic ба шумо ин пула гузаронад, шумо боз 6 каталоги дигар, пай ҳам шарт не, пай ҳам 6 каталог шарт не, лекин дар давоми 1 сол 6 каталоги дигар унвони директории худро нигоҳ медоред ва ширкати Faberlic ба шумо боз 8000 сомонӣ дигар медиҳад ва дар умум мукофотпулии шумо 16000 сомонӣ мешавад. Ин бонус бистри старт качи шумо метавонед, иншоаллоҳ мо ба шумо боварӣ дорем. Бисёриҳо намехем кор карда сразу ай компания Faberlic ойликҳои хеле калон мегиранд. Барои ҳамин мо ба шумо боварӣ дорем. Шумо метавонед чунин аксиёда иштирок кунед ва соҳиби чунин даромадҳо бошед. Шумо ба ин даромадҳо меарзед. Кӯшиш кунед меҳнати ҳалол кунед, омӯзишҳоро гузаред ва аз ҳамин рӯз барои худ мақсади сахт монед ки кати ҳамин бонуси бистри старт кати меравед ва ҳамин 16000 сомон иншоаллоҳ аз шумо мешавад. Ҳамин пуло шумоя интизор аст. ҳаракат кунед, кӯшиш кунед ва то омӯзишҳои навбатӣ, дӯстони азиз, саломату сарбаланд бошед. Саволҳои худро дар комментария нависед ёки ба мо аз WhatsApp саволҳои худро нависед. Саломату сарбаланд бошед то дафъи дигар.